Си. Мактаб сан. Чӣ? Мактаб. Мактаб? Ҳо. Чӣ хели мактаб? Мактаби 12. Си, ту аллакай соҳиби зан шидагӣ, мактаб мехонӣ? О. Чӣ хели мактаб будай ӯ? Мактаби. Ту мактаб мехонӣ? О. Ку бема тра як савол битун. Ду кра чор чанд мешавад? 25. Ду кра панҷ чанд мешавад? Чираф. Чанд? Чираф. Шаш кра шаш чанд мешавад? 25. 10 кра 10 чанд мешавад? 25. Панҷ кра панҷ чанд мешавад? 24. Се кра се? 25. Чор кра чор? 29. Ҳафт кра ҳафт чанд мешавад? 24. Ҳашт кра ҳашт? 25. Нӯҳ кра 10? 10. Ман мегӯм, ки ту ҳами хеле мактаб мехонда ёхӣ. Барои ҳами мактаб мерафтаи ту, коли бема як тағои ма пурсам, ин мактаби ту чӣ хеле, ман ҳеҷ нафаҳмидум. Мехонам. Мактаб мехонӣ? О. Ку хай бес, агне ма як тағои ма бубинум, бупурсум, ку чӣ гапай, майли? Азизи ман, ту куҷое? Е баҳар мегузарад, е баҳар мегузарад. Е айналаи қурбон кегир, и бачара калан кардем. Аха, ҳами ангура, ангура як қайчи карда намемонӣ. Аха, ҳами агар ҳами мева мебада, ҳамира мехӯра худо. Е, айнала, қурбон кегир. Тағоӣ. Ҳалла бай, келун. Тағоӣ. Алла бай, лаба. Тағоӣ, э, як фуроиси таҳам болои ангур. А чӣ бара задай ба шумора? Фуроиси, бачаи ту мактабхон буда, чӣ хеле буда, як фуро, ман ҳеҷ нафаҳмидам, тағоӣ, иси теста фуро, фуро. Мактабхон буда? О. Е, айналаи қурбон кегир, бе, ман мехамум, ман тура конкретныйша мефаҳмонам ахи. Фурои сумка. Ина ҳозир хамидам, хам. Мактаб рафтеста. Шуд, ина ҳозир, ҳеҷ ҳозир. ман нафаҳмидам. Ҳозир, ҳозир. Фуро, А чӣ гап шуда, келун? Биё ку, ман ҳеҷ нафаҳмидаистам, биё бре. Чо карда яхи? Сумкаш да ахибаш мега, мактаб мерам, ҳеҷ намефаҳмам ман. Мактаб мерам мега? О. Хай, тоғрӣ мега ахи? Чӣ тағоӣ, ман ҳеҷ намефаҳмам, чӣ хеле мактаб. А чира? Аҷоиб, ман нафаҳмидам, ҳеҷ ман нафаҳмидам, ки тағои чанд сола? Чанд сола? 32 сола шидаги ахи, 32 сола шуда, мактаб мерав ахи. Чӣ хеле мактаб, ман нафаҳмидам. Ахи, келунҷон, гӯш ка, ту дуруст бифаҳм мара, тоғрӣ бифаҳм, фаҳмиди? И бачаҷони ман ҳами ки саводаш пурра ки ҳастай, калаш ки ҳами хушрӯ, донишу малакаш ки баланд ки ҳастай ку, маълима ира дӯст медоранд, фаҳмиди? Маълима ира ки дӯст ки медоранд, ҳам барои ҳамун хотир намефаражонад, ки ай мактаб бираванд, фаҳмиди? Ҳами синфи 11 мешава, меғалта, синфи 10 мехонад, ҳамин нав 11 мешава, ба меғалтад, фаҳмиди? Я маълимаш ҳамун Раҷаби Лучобӣ меган, ки меган, ҳамун Раҷаби Лучобӣ, ҳамун бениҳоят дӯст медорад. Раҷаби Лучобӣ? Ҳа, маълимаш Раҷаби Лучобӣ, фаҳмиди? Бениҳоят дӯсташ медорад, беҳад саводаш тоғри бадайда. Гӯш ку, бачам, мактаба хушрӯ бихон, фаҳмиди? Гӯш ку, бачам, гӯш ку, ана ҳами баҳара хушрӯ бигӣ, фаҳмиди? Баҳаи 5 қати омадӣ ку, 5 сомонат метум, фаҳмиди? Баҳаи 4 қати ки омадӣ, 4 сомонат метум. Хушрӯ бара мактаба, хушрӯ бихо, фаҳмиди? Охи, қанша бизана, ай ра, яъни ма хушрӯ бара, як қанша бизана. И бачаи ма зорай, келунҷон, саводаш ҳам беҳад саводи хубе дора ки. Хай, сарам рафту. Хай, рафту. Сана рафту. Майли, хай, хай. Хоб, хоб, бачам, тоғри бихон мактаба, як қанша бизана, бачаи ма зорай. Майлиш, хай, хушрӯ бара. Дара пуш, охи, дара бупушед. Айналаям қорғон кегур, дара бупуш, бегу ма тура. Хоб, айра, яъни ма хушрӯ мактаба тоғри бихон. Тағоӣ. Ҳалла бай, келун. О, тағоӣ. Ҳалла бай. Ин мурда кумай мактаб наёмада, абе чида? Абе чида, мактаб наёмада? Е, ин ҳоли соат 1 шидеста, ҳози айни омадан шида. Ҳози идам, нигоҳ ку, ай дар медрои ҳози яки. Е, айналаям қорғон кегур, оста овардум, як шира ҳалол соз кардан талитанда. Наёмад, обед ам чид, охи ин наёмад ку. Куҷо бача омад ахи? Ина бачамон омад ахи. Як қан шабзан ина мактаб бачамон омад ахи. Эота. Ҳа. Ту сумбде. Барои чӣ? Баҳои ду гирифтум. Баҳои ду гирифтӣ?